Shaiki. Hello. Thank you. Have a good day. You too. Thank you. Ча, по-братски фикротона бинависен. ҳамин кинои худ мо дуру дроз давом кард ё ки ҳоли нав сар шавиша. Шумо чӣ фикр доред? Ман да гарени интересния, гарени бад интересния. Бо як чиз дига як аз наистае ки то ту 1 миллион мешавад ки. Hello. Thank you. Have a good day. You too. Thank you. Як аз дига наистае ки то ту 1 миллион мешавад кинои ту мемра карочи фаҳмиди раъной. Ҳайрон шудам, гуфтам бачама $5000 дар ки тақсим мекунам 1 миллион бушам кином бумра. Шумо чӣ фикр доред раъной? Не ки фикри шахсӣ ман раъной якмаш аллоҳадаш не ки это ишо начала раъной боварам кун раъной аллоҳ кунам мистер биси тоҷикӣ бишеме раъной. А бача урам чор дӯст дорам, морам чор дӯст дорем раъной. морам одамем, урам одамай раъной. Ха мебинем вақт нишон метад чӣ гап меша.